дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар душанбе форуми 18-уми созмони ҳамкории Шанхай баргузор мегардад. намояндагони соҳаи сайёҳии Тоҷикистон бо мақсади тақвияти ҳамкорӣ ба Русия сафар намуданд. дар вилояти Суғд фестивали вилоятии Атласу Адрас гузаронида мешавад. аввалин автобуси бесарнишин дар Шотландия ба роҳ баромад. дар Мианмар тақрибан 700 нафар бар асари тӯъфони Моко зарар диданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз 2 рӯзи хатарнок дар Тоҷикистон ҳушдор медиҳад. санаҳои 22 ва 23 майи соли равон таҳти раёсати маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон форуми 18-уми созмони ҳамкории Шанхай баргузор мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. форуми созмони ҳамкории Шанхай механизми бисёрҷонибаи машваратии экспертии ҷамъиятӣ мебошад ки ба мусоидат ва дастгирии илми таҳлилии фаъолияти созмони ҳамкории Шанхай, рушди ҳамкории марказҳои илми тадқиқотӣ давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, гузарондани тадқиқоти муштарак доир ба масъалаҳои мубрами доираи созмон, тавсеяи табодули афкор байни олимон ва коршиносон дар соҳаҳои сиёсат, амният, иқтисод, иҷтимоиёт, экология, технологияҳои нав ва ғайра равона шудааст. бояд гуфт ки дар форум роҳбарон ва коршиносони варзидаи марказҳои таҳлилӣ ва муассисаҳои илмию таҳлилии давлатҳои аъзо, нозир ва шарикони муколамаи созмони ҳамкории Шанхай, котиботи созмони ҳамкории Шанхай, намояндагони сохтори минтақавии зидди террористии созмони ҳамкории Шанхай ҳамзамон коршиносони ватанӣ иштирок менамоянд. намояндагони соҳаи сайёҳии Тоҷикистон бо мақсади вохӯрӣ бо доираҳои сайёҳӣ ва соҳибкорӣ ба минтақаи Санкт-Петербург, Самара, Казань, Тюмень ва Уфаи Федератсияи Русия сафар карданд. сафари мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иштироки роҳбарону намояндагони Федератсияи Иттифоқҳои Касабаи Мустақили Тоҷикистон, осоишгоҳҳо ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ, ҷамъияти саҳмии кушодаи курортҳои Тоҷикистон, ҷамъияти саҳмии кушодаи Баҳористон, осоишгоҳи Хоҷа Оби Гарб, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Sky Tour, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Orion Adventur ва шабакаи телевизионии Тоҷикистон таҳти роҳбарии раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Камолиддин Мӯъминзод ҷиҳати муаррифии зарфияти сайёҳии ҷумҳурӣ ба роҳ монда шуд. зимни вохӯриҳо субъектҳои хизматрасонии сайёҳии ватанӣ тариқи рӯйнамо вобаста ба самтҳои афзалиятноки сайёҳӣ дар мамлакат, аз ҷумла сайёҳии табобатию солимгардонӣ, экологию кӯҳнавардӣ, аграрӣ ва гастрономӣ маълумот пешниҳод менамоянд. бо мақсади тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, тарбияи зебоипарастӣ ва тақвияту густариш бахшидан ба истеҳсолу истифодаи анвои гуногуни либосу матоъҳои миллӣ моҳи июни соли равон дар вилояти Суғд фестивали вилоятии Атласу Адрас гузаронида мешавад. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. фестивал дар 2 давр доир мегардад. даври аввали он дар шаҳру ноҳияҳо ва муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ барпо гардида, даври дуюм дар маркази вилояти Суғд баргузор хоҳад шуд. дар фестивал ҳунармандон, корхонаҳои саноатӣ ва истеҳсолӣ, дӯзандагӣ, марказҳои омӯзишӣ, рассомону тарроҳон ва дӯзандагони алоҳида метавонанд иштирок намоянд. ба барандаи шоҳҷоизаи фестивали вилояти Атласу Адрас 5000 сомонӣ мукофот пулӣ ва ба ғолибон аз рӯи номинатсияҳои беҳтарин либоси кӯдакона, беҳтарин либоси расмӣ, беҳтарин либоси идона, беҳтарин либоси арӯсию домодӣ мутаносибан 4000 сомонӣ, 3000 сомонӣ ва 2500 сомонӣ ҷоиза дода мешавад. дар Эдинбург аввалин автобусҳои худмухтори бесарнишин ба хат сайр баромад, ки мусофиронро байни пойтахти Шотландия ва ҳавзаи Файф дар он тарафи халиҷи Фирд Оффорд интиқол медиҳад. иттилоъ медиҳад Аби Казинформ бо иснод ба агентии BBC News. ин хатсайр ки номи AB1-ро гирифтааст, аввалин хатсайри бесарнишини расман ба қайд гирифта дар ин мамлакат мебошад ки аз ҷониби ин ҳукумат маблағгузорӣ карда мешавад. тӯъфони пурқудрати Моко боиси обхезии шадид дар Мианмар шуд ки бар асари он қариб 6 нафар ҳалок шуда, тақрибан 700 нафар маҷрӯҳ шуданд. таври Амид Ховар бо иснод ба Интерфакс хабар медиҳад. дар ин хусус Associated Press иттилоъ медиҳад. Моко иёлоти Ракхайнро ки дар канори ин мамлакат воқеъ аст фаро гирифт. сокинони маҳаллӣ маҷбур шуданд ки ба боми хонаҳо ва ошёнаҳои болоии биноҳо бароянд. наҷотдиҳандагон тақрибан 1000 нафарро тахлия карданд. бар асари тӯъфон якчанд манораи алоқаи мобили афтида, хонаҳо ва трансформаторҳои барқӣ зарар диданд.
қурби расмии асор дар ҷумҳурии тоҷикистон барои имрӯз санаи 17 майи соли равон чунин муайян шудааст. $1 амрикоӣ баробар аст ба 10 сомонию 91 дирам, 1 евро баробар аст ба 11 сомонию 88 дирам, 100 рубли русӣ баробар аст ба 13 сомонию 60 дирам. санаҳои 17 ва 18 майи соли равон ҳаво дар ҷумҳурии тоҷикистон номсоид хоҳад монд. Хабар медиҳад кумитаи ҳолатҳои фавқулодда бо истинод ба оҷонсии обу ҳавошиносии кишвар. боронҳои шадид, раъду барқ, резиши санг ва лағзиши тармаву ярч дар назар аст омадааст дар иттилоии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. манбаъ меафзояд дар ин рӯзҳо дар навоҳии кӯҳӣ ва назди кӯҳии кишвар ба истиснои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон эҳтимоли хатари ногаҳон боло рафтани сатҳи оби рӯдхонҳое ки аз ҷануби водии ҳисор ҷорӣ мешаванд, дарёҳои Ёғсу ва Қизилсу вуҷуд дорад. дар роҳҳои кӯҳӣ бошад хатари лағзиши тарма, ярч ва резиши санг аз эҳтимол дур нест. дар ҳамин иртибот кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба сокинон ва меҳмонони кишвар тавсия медиҳад ки дар ин рӯзҳои пурбориш ва хатарзо аз сафарҳо ба соҳили дарёву обанборҳо ва кӯлҳо худдорӣ намоянд. ҳамчунин ба таъхир андохтани сафар бо роҳи кӯҳ низ тавсия дода мешавад. дар баробари ин кумита аз сокинон эҳтиромона хоҳиш менамояд ҳангоми сафар аз тариқи роҳҳои кӯҳӣ ва ахбаҳо эҳтиёт бошанд. аз рафтан ба домана кӯҳҳову даштҳо барои ҷамъоварии занбӯруғ, алафу гиёҳҳои дорувор, ҷамъоварии ҳизум, моҳидорӣ ва шикор, молчаронӣ ва ғайра худдорӣ намоянд. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон имрӯз ҳаво дар ҷумҳурии тоҷикистон борони кӯтоҳмуддат ба амал меояд. ҳаво дар вилояти Суғд тағйирёбанда шуда шабона асосан бебориш пешгӯӣ гардида, рӯзона дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат ва эҳтимол раъду барқ ба амал ояд. ҳаво дар водиҳо шабона 17-22 дараҷа, рӯзона 20-25 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа ва рӯзона 16-21 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент борони пешгӯӣ гардида ҳарорати ҳаво аз 13 то 16 дараҷа гарм мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.